достони зиндаи эстрадаи россия ҳунарпешаи халқии иттиҳоди шӯравӣ бастакор ва ровии хушбаёни телевизион зани зебову намову нигини муҳташамтарин саҳнаҳои овозхонии россияи кабир оне ки аз атрофу акнофи гетӣ мухлисону сарсупурдагони ҳунараш бешуморанду беҳадду ҳудуд оре дақиқан пайбурдед примадонаи рус ала пугачова сурудҳояш дар кишварҳои мухталиф мазмуни таронаҳои миллиро соҳиб гашта буданду ин васила ӯро маликаи эстрада унвон бахшид кӯлвори таронаҳои ӯ фаротар аз500 оҳангу таронаҳои ҷаззоб таркиб ёфтанду фиттагулолаҳояш соле бо шумули даҳҳо барномаҳои рангини консертии пуршукӯҳ бо тиражи умумии 5 мллион ба дасти мухлисонаш мерасанд дуруд бинандаи гиромӣ дар ин намоиш шуморо бо пешаву пайраҳа ва зиндагиномаи хонандаи маҳбуб ала пугачова ошно месозем ала пугачова 1пнд апрели соли1н дар пойтахти россия шаҳри москва дар хонаводаи иштирокии ҷанги бузурги ватанӣ дида ба дунё кушудааст модари ала зинаида архиповна адигона ва падараш борис михайлович пугачов буданд волидонаш ҷигаргӯшаашонро ба ифтихори актрисаи машҳури даврузамон ала тарасова ном ниҳоданд алла фарзанди дуюми хонавода буд бародарбузургаш генади дар аҳди бачагиаш аз бемории фавти бачагиҳои примадонаи оянда дар давраҳои баъди ҷангӣ гузора мешуд тоҳине ки синнаш ба дабистон дуруст дакка хӯрд дар он чен аллакай ба ҷаҳони мусиқӣ вуруд шуда буду аз ин олами рангини бепаҳно бу мебурд вақте доди алла ба панҷсолагӣ расид модараш муаллими мусиқиро ба хонаашон даъват кард онеро ки ҳиссу завқи баланди дарку фаҳми мусиқӣ ва қобилияти волои дарсгӯӣ дошт сар аз ҳамон овон хонандаи шӯрадёри минбаъда ба асбоби пианина дил бохту ҷонпайванди он гашту шайдову сарсупурда машқу тамринҳоро ба соати раҳона мекард дарсҳои фунуни фортопиана ҳар рӯз тадриҷан дар мактаби мусиқӣ ба фосилаи се соат гузора мешуданд духтара ки дар бағал як олам муҳаббату ишқи зебоӣ ба нафаси ҳаёти худро бидуни мусиқӣ ба гӯшаи тасаввур намедоду ҳамвора пайи талош баҳри омӯзиш мекӯшид бо ҳамин ҷаҳду ҷадалу маром ба донишкадаи давлатии мусиқи омӯзгории ба номи ипполита иванова шомил гардид пугачова ҳанӯз донишҷӯ буд ва дар маҳфилу маъракаҳои мухталиф ширкат ва овозхонӣ мекард нахустин ҳунарнамоиҳоиӯ ӯдар барномаи рангини суб ба хайр бо суруди робот сурат гирифтааст бо ҳамин марон погачова пеши мардум бо се суруд ниҳоят дӯст медорам шоҳ духтари гулфурӯш ва шухӣ ва вальс баромад мекарду қалбҳоро бо сери садову навояш шодоб месохт дар айни авҷи ҷӯшу хурӯши шӯҳрат алай дар аҳди шӯбоб соли нуздаҳ ҳафтоду шаш ба фестивали мусиқавии ҷаҳонӣ роҳхат пайдо карду ширкат намуд ин шева шӯҳрату шони бесобиқаи алаи пуркору талошварзу навҷӯро дида як идда тангназарон паҳлу ба паҳлӯи ӯ ҳиссу эҳсоси бадхоҳиву фуромоягиашонро панаҳу пинҳон намедоштанд ин бадбиниҳову дар сояи шӯҳрати ала тобу тоқат наёристани рақибон боис барон гардид ки аз маҳфили бачаҳои шух рафт дар фарҷоми соли нҳадша примадонна қарори қатъӣ баст ки шӯҳрати касбии худашро дар танҳоӣ таҳия хоҳад кард ва ба сифати салисти гурӯҳи мусконсерт ба фаъолият пардохт он ҳин боринахуст лавреати суруди соли солиҳнша ва ширкатдори консерти солинавии чароғаки кабут бо суруди ниҳоят хуб гардид бо гузораи солҳо алаконсертҳои ҳисоботӣ баргузор мекард бадин шева имконият пайдо кард то дар атрофу акнофи собиқ иттиҳоди шӯравӣ ва фаротари он низ барномаҳои консертӣ иҷро намояд соли а пугачова нахустин албоми сурудҳои худро таҳти унвони оинаи дил сабт ва пешкаши мухлисонаш сохт дар таҳияи ин албом оҳангҳои бастакорони моҳир ва худи ала пугачова садо додаанд албоми дебютии ала барисовна дар ҷумҳуриҳои шӯравӣ дар фурсати зиёд аз шӯҳрату маҳбубияти хосса бархурдор гардид бадин сабаб зарурат пешомад то чанд нусхаи онро дар пластинка бо забонҳои хориҷӣ нашр намоянд ин албом ба сароянда шурати офоқӣ бахшид дар авоили солҳои ҳаштодуми қарни рафта ала пугачова боз ду бастаи таронаҳои марғуби худро таҳти унвони алорағми нокомӣ бархез ва шояд такрор мешавад сабт ва пешкаши роғибонаш намуд яке аз ин офаридаҳои мондагор миллион садбарги сурх мебошад ин тарона ба хонандаи хушсадо муваффақияти бебаҳо шӯҳрати бесобиқа ва маҳбубияти оламгир бахшиданд ин албом бо шумораи шаш миллион нусха таҳия ва дар тамоми дунё паҳн шуд соли ҳазору нусад наваду пан пугачова эълон дошт ки ба рухсатӣ эҷодӣ меравад ва бо майлу хоҳиши том аз ҳамтоёну ҳамовардони саҳнавиаш даъват ба амал овард ки дар фурсати набудаш метавонанд мақому мавқеи ӯро ишғол намоянд пугачова маҷмӯи таронаҳояшро таҳти унвони ҷигархуна масозед ҷанобон мураттаб ва манзури ҳаводорону роғибони сершумораш сохт дар ин феҳрист таронаҳои муҳаббат шабеҳи хоб аст полковники воқеӣ ва мери шомиланд бо гузораи ду сари сол дар соли 1997 примадонна қарор дод ки дар доираи озмуни байналмилалии таронахонии евровидения наваду ҳафт ба саҳна бармегардад дар ин маърака пугачова мақоми понздаҳумро ба номаш ихтисос дод ширкат дар евровидения ба ин хонанда ангеза бахшид то ба саҳнаи бузург баргардад дар ин асно соли ҳазору нусад наваду ҳашт ду барномаи консертӣ таҳия намуду ба даври гитӣ рахти сафар баст дар муҳлати сесари сол погачова саду панҷоҳ консерт дар ҳудуди россия кишварҳои иттиҳёди давлатҳои мустақил ҳамчунин олмон исроил юнон амрико ва британия баргузор намуд дар соли дуҳазору панҷум погачова ташкилотчии фестивали мусиқии машҳури вақти суруди сол бо номи дар силсилаи игр крутой ва мавҷи тоза унвон гирифт соли д0з7ум пугачова роҳбари бадеии мавҷи радиои ала таъин гардид панҷу марти соли 20з9ум ала эълон дошт ки ба шӯҳрати касбии ҳунарнамоияш нукта гузошта бо барномаи консертии хотимавиаш с7аф бор пеши дидаи ҳаводоронаш дар россия қазоқистон украина исроил амрико ва ҳашт кишвари дигари дунё ҳунарнамоӣ карду ҳамаро моту маҳбуд сохт миёнаҳои солҳои ҳафтодум дар кинематографияи шӯравӣ низ пурҷилло дурахшиду нурпошӣ кард дар оғоз ӯро барои таҳияи филми солинавии тамазхури тақдир ё офияти ҳамом баҳри садо хондан даъват намуданд дар идома ӯро барои офаридани нақши марказӣ дар филми ҳунарии зане ки месароят муносибу мувофиқ пиндоштанд мухлисону муштоқони ҳунари волои ӯ на ки фақат дунболи тариқаи либоспӯшиву муди бабар кардаи пугачова буданд лобал тағйирталабии намуди зоҳирии варо низ аҳамияти вижа медоданд аз саволи доимии рӯзноманигорон ки оё пугачова ҷарроҳии пластики гузаронидааст примадона ҳамвора фарор мекунад ва пинҳона ошарф месозад ки аз ин шева ороишоту зебоӣ низ истифода мебарад зиндагиву рӯзгори пуштипардагии пугачова камтар аз ҳаёти санавиаш барои мухлисону рӯзноманигорон ҷолиб нест мудом диққати атрофиёнро ба худ ҷалб мекунад бону пугачова бори нахуст соли 1969 бо найрангбози сирк аз литва бо номи миколас орбакас издивоҷ кард самари ин муҳаббат ба онҳо соли 1971 духтарчаи ато намуд кристина арбакайти ки феълан яке аз хонандаҳои шӯҳратёри эстрадаи рус ба шумор меравад волидони кристина алаву миколас таваллуди писарро интизор буданд ва барош ном низ интихоб карда буданд станислав бо гузораи ду сол аз таваллуди духтарашон ала аз миколас ҷудо шуду бо кристинаи хурдсол танҳо монд дар соли 977а ала бори дигар хонавода бунёд намуд ҳамсари дуюми ӯ кинокоргардон александр стефанович буд ин издивоҷ чор сол полиду бас омили асосии кандашудани риштаҳои муҳаббати эшон ва ҷудошавиашон дилбохтагии зиёди алла ба ҳунару кору касбаш будааст ки барои ҳаёти шахсӣ мақому ҷойгоҳе пайдо накард соли 195 ала пугачова дари қалбашро пешурӯи муҳаббати дигаре боз намуд евгений болдин ном аҳли санъату мусиқӣ буду ҳашт соли минбаъда ба сифати продюсери примадона фаъолият бурд сабаби пошхӯрии издивоҷи онҳо муҳаббати алла бо владимир кузмин гардид ки унғот ҳамсафари саҳнавии алла ба шумор мерафт аз издивоҷи саввумаш ала имкони дигар бора модаршуданро пайдо намуд вале ба ҷурми зурии алоқамандӣ ва ишқу ҳавасбозиҳои саҳнаҳои бузурги ҳунарӣ ала нахост тифлакашро ба дунё биёрад ин қарори асари ҳававу ҳаваси аҳди ҷавонӣ имкони модаршудани варо умрбот аз байн бурд соли ҳазору нусад наваду чор маликаи саҳна суруди муҳаббат шабеи хоб астро суруд ки замину замон аз шунидани он баҳравар гардиданд ин суруд ба хонандаи маҳбуб шоҳи мусиқии россия филип киркоров бахшида шуда буд филип дар он аҳдуовон аз хонандаҳои баргузидаи давру замон ба шумор мерафт бо ҳамин шева понздаҳуми марти соли ҳазору нсад наваду чор муҳаббати дигаре дар қалбҳои ду хонандаи шӯрадёри гитӣ гул кард онаҳду овон миёни шоҳи бисту ҳаштсолаи эстрадаи рус ва примадонаи чилу панҷсола ағди никоҳ баста шуд ки аз сӯи шаҳрдори вақти санкт петербург гузаронида шуд маросими арусӣ ва шодмониву хуши хоксорона баргузор гардид ағди никоҳи онҳоро корҳои продюсерии аа унвон бурданд алорағми ҳама ҳаводис иттифоқи алаву филип фаротари даҳ сари сол идома кард баъди гузашти чанд фосилаи сарусадоҳо аз хусуси пошхӯрии ду ситораи дурахшон баргӯш расид дар соли дуазоум бидуни расонаӣ кардан ва ҷурму омиле онҳо аз ҳам ҷудо шуданд ҳар андоза хотироту гузаштае ки бо филип киркоров алоқаманд буд алапугачова пушти сар гузошту 2с декабри соли 201 бо ҳаҷвнигори машҳур максим галкин ки аз соли 200оум ошноӣ дошт хонавода бунёд намуд пугачова ошкоро иқрор шуд ки риштаи муҳаббати уву галкин аз соли ду ҳазору як оғоз ёфта буд сар аз соли дуҳазору панҷум бо никоҳи шаҳрвандӣ ба сар мебурданд аз ҳамон ҳин хулоса карданд ки ин аҳдро танҳо бо гузашти даҳ сол қонунӣ хоҳанд кард қиссаи муҳаббати алапугачова ва максим галкин дар ҳоли ҳозир таҳти назару нигоҳи муттақидонаи мухлисону сарояндаҳо қарор дорад аксарияти эшон барон боваранд ки галкин аз нақшаҳои навбатии маликаи эстрадаи россия мебошад навобаста аз тафовути бистҳафт сол миёни онҳо қаробати танготанге ҳосил шуду бо ҳам зиндагии ширу шакар доранд максим галкин нахустин ҳамсари ала пугачова мебошад ки ӯро барои зистан ба хонаи шахсии худ даъват намуд онҳо дур аз москва дар қасри афрохтаи галкин шоду масрур зери сақфи зебову пуршукӯҳе зиндагӣ мекунанд ҳаждаҳуи сентябри соли дуҳазору сенздаҳ дар хонаводаи галкин ва пугачова рӯйдоди ҷолибе ба вуқӯъ пайваст ба кошонаи ишқу муҳаббати ин ҷуфти хуштолеъ парвардигори пок дугоник гари ва элизаветаро ҳадя карду ситораҳоро хушбахт сохт ин ташаббус ва хосту хоҳиши худи алапугачова буд тифлон аз модари сунъӣ ба дунё омаданд дар рагҳои онҳо хуни алаву максим шарён дорад максимгал ки ин бачаҳояшро самимона дӯст медораду бо духтараш лиза гоҳо танго мерахсаду гаҳи дигар забони фаронсавӣ такрор мекунад бо гари дохили ҳаммом мешаваду оламе ки моро иҳота кардааст меомӯзад хонуми дӯстдоштаашро низ аз мадди назар дур намесозад бачаҳои онҳо омӯзгори фанни фаронсавӣ ва устоди ислоҳи нутқ доранд ҳини карантин ё дар хонамондан аз машғулиятҳояшон ба соати қафонамезаданд алапугачова барои фарзандонаш беҳтарин муаллими мусиқӣ кироя кардааст на ход алла дугоникҳояшро пайраҳаи паймудаи худаш бубарад худи примадона ба иқрор аст ки чунин нияту маром надорад аммо мехоҳад фарзандонаш аз ҳоли ҳозир ба мусиқӣ ва оҳангу наво шавқу муҳаббат дошта бошанд пугачова бо ин ҳама шукӯҳ шаҳомат ва шарту шароити шоҳона ки ба ҷигарбандонаш бофиру фароҳам муҳайё кардааст аммо онҳоро аз истифодаи интернет маҳрум намуда ӯ бар он аст ки лизаву гари муоширати комилро омӯзанд ҳарчанд медонад ки асри феълиро бидуни технология тасаввур кардан имконнопазир аст бо ҳамин далел дугоникҳои ӯ дар даст планшет доранд вале танҳо барои таҳияи фанну тадрис будааст наки дилхушӣ гариву елизавета дар як қасри бошукӯҳи муҳташаму зебо чун шоҳзодаҳо зиндагӣ мекунанд дар ин асно бо кӯдаконе аз хонаводаи сарватманд риштаи дӯстӣ доранд ба меҳмонии онҳо духтари бузурги овозхони шинохта светлана лабада ва низ яке аз духтарони артур пирашков ҳаҷрнигори машҳур ташриф меоранд ҳамчунин бо фарзандони филипп киркоров ва ҳам клавдия духтари кристина арбакайти машғулиятҳо мегузаронанд алапугочова кайҳост ки ба сифати ҳунарпешаи маҳбубу писандидаи хосу ом ному мақому шӯрату шон касб кардаву миёни мухлисон аз муҳаббати бепоён бархурдор гардидааст ва дар ҳоли ҳозир барои баргузории даҳҳо барномаҳои консертӣ ниёз надорад ала пугачова ба пои ҷигарбандонаш гариву лиза ҳамвора муҳаббат мерезаду эшонро ба масал чени мағзи дона дӯст медорад вале дар гузашта мардум вирди номи ала и шорадёр сарусадоҳо во карданду ошарф мегуфтанд ки нисбати ягона духтараш кристина арбакайте муносибати сард дораду ба ӯ аҳамияти вижаи модарӣ тақдим намекунад бисёриҳо ба масал бешармона иқрор мешуданд ки духтари ала пугачова зебосанам нест ақли комил ҳам надорад ва низ хуб намехонад филми ҳунарии хуса ё ба таъбири аслиаш чучила ки дар он аҳду овон кристина дар он нақши марказиро офаридааст гӯё ҳолномаи ҳамин духтарак бошад бо гузораи фурсату фосилаҳо кристина худро ба сифати як хонандаи ӯҳдакору ҳунардор ва ҳам хонуми хуби саҳнаи зиндагӣ нишон доду ҳама ин гуфтаҳоро ботил зад пугачо ва ву галкин дар тарбияву камолёбии комили фарзандонашон хеле маҳорату иштиёқи беш равона карданду аз таҳи дил орзуи таълими дурусти онҳоро доранд ду тифлаки нӯҳсола дар оғуши зиндагии пуршукӯҳу шоҳона ори аз ҳама норасоиву каму кӯстагиҳо бо падару модари хеле сарватманду доро ҳар гаҳу фурсат ба дуи онҳо ҳадяҳои бешумор бо арзиши ҳангуфту бебаҳо тақдим мекунанду беҳтарин машғулиятҳо моли онҳо ала пугачова ҳоло дар доди ҳафтоду сесолагӣ ҳам бошад рӯи саҳна асту аз зиндагии хушком ва бо андому зоҳири хубу дилчасп пеши дидаи мухлисонаш падид меояд вале дар ҳар сурат ҳиҷ илме ҳиҷ табибе нӯшдоруи намурдан ё абадӣ зиндамонданро ихтироъ ва пешниҳод накардааст вагарна дороёну сарватмандони дунё ба худ умри абад мехариданд ягона чизе ки ба тавону мадори маблағҳои беҳудуди эшон нест умр аст ки аз сӯи парвардигор ҳар андозае қисмат мешавад ҳамон аст дар ин гардуни гардон ҳамин аст фақат адолати комил миёни бойю гадо яъне эҳдои умри баробар вале хушбахтии хонаводагии ала пугачова омилу мадраки дигаре ҳам дорад паҳлуяш шавҳари дӯстдору бачаҳои баҷонаш баробар дар салтанати муҳаббати худ гирифтораш кардаанд ки пири чики дарди сарро ҳатто ба кала гирифтанӣ нест ҳарчанд ҳолоҳо пугачова дигар дар саҳнаҳои бузург падид намеояд вале номи ӯ дар сархати расонаҳо дарҷ меёбад дар мисол марти соли ду ҳазору бист хост маҳфили рангине баргузор намояд ки барои примадона ба анъанаи ҳамасола мубаддал шуд дар ин маърака ӯ нафарони наздикашро ба ҳузур мепазирад дар ин рӯзи барош муборак ала ба меҳмонони олиқадраш обу нони фаровон медиҳаду гулдастаҳо ҳадя мекунад ала пугачова як хусусияти табиӣ дорад аз парвоз дар ҳавопаймо меҳаросад ҳини сафарҳои ҳунарӣ тариқи қатора меравад бо зарурати беш бағоти парвоз ба дигар кишварҳо аз хати ҳавоӣ истифода мебараду бас соли дуҳазору нуздаҳ дар саҳифаи ютуб намоҳанги таронаи машҳури ала пугачова таҳти унвони маро дунболатбихон бо рефсарои машҳури амрикои фф0 сент падид омад аз боби сарвати ала пугачова ҳарф мезанем ҳоли ҳозир дороии ӯ сад миллин долларро ба таркиб мегирад имрӯз пугачова дар ҳеҷ маъракаву чорабинии ҳунарнамоӣ намекунад ба ҷуз нишастҳои дӯстона ки вазъи молиявии ӯро ба бисту пан си ҳазор доллар боло мебарад бо гузораи солҳо ки аз саҳна канор рафтааст маҷаллаи амрикои маблағ гузории молиявии форбс даромади солонаи ӯро ба чанд мллин доллар баробар медонад бори охир ӯ соли дуазручдаҳ бо даромади солонаи чор мллин доллар ба ин ферист ворид гардида буд чанд фурсати охир вазъи молиявии ӯ аз консертҳо вобаста нест ва низ ба ин эҳтиёҷ ҳам надорад соли дуҳазрундаҳ ба ифтихори ҳафтодумин солгарди милоди умраш ала пугачова шоу маҳфили рангине барпо намуд маросими пуршукӯҳи мазкур зери сарпарастиву дастгирии ширкатҳои хусусӣ ва бонкҳо сурат гирифт ки дахлу харҷи он чил миллин рублро ба таркиб гирифт қаблан ба номи алапугачова дувоздаҳ ширкат сабти ном буданд ҳоло бошад аз онҳо фақат ду ададашон боқӣ мондааст ки якеш ширкати радиошунавонӣ мебошад аз соли нузд навад то нуд навду ҳафт пугачова бо роҳандозиву таҳияву ташкили чандин ширкатҳои атриотиву пойафзолу ҷувздону либосҳои мавсимӣ таҳти унвони хоссаи худаш ба олами тиҷорати бузург ворид гардид вале тадриҷан қисман онҳо деру дароз фаъолият накарданд ҳамин то имрӯз ширкати пойафзолҳои занонаи ӯ пойдор асту муштариёни беш дорад манзилҳои иқоматие ки марбути номи ала пугачова мебошанд бештар аз 100 миллион доллар арзиш доранд ҳамчунин ӯ манзили сеошёнагӣ бо қимати 1 миллион долларро доро мебошад қасре ки дар он ала бо ҳамсараш максим галкин алъон зиндагӣ мекунанд фаротар аз 12 миллион доллар арзиш дорад вале тибқи ҳуҷҷатгузорӣ он моли галкин будааст қаблан пугачова дар майами низ манзили истиқоматӣ дошт вале бо сабаби мадори парвоз надоштанаш тариқи тайёра онро ба дасти савдо дод чанде пеш галкин бо ала дар кипр хона хариданд ва шаҳрвандии он ҷоро низ соҳиб шуданд ҳамчунин дар арафаи мавлуддашпогачова аз сӯи филип киркоров ва максим галкин ду тамғаи мошини гаронарзиш ҳадя гирифтааст ки ҳар кадоме арзиши болотар аз ч0 миллион рублро доранд пугачова члҳафт ҳазор рубл ҳаққи бознишастагӣ мегирад ва ҳамвора ба корҳои хайриявӣ машғул гардида ба ниёзмандон дасти кӯмак мерасонад феҳристи корҳои хайру савоби ин хонандаи машҳур ва маблағҳои пардохтаи ӯ давомдор буда бадин васила ба қалбҳои мардум бештар маскан баргузидааст бинандаҳои азиз ин буд поёни барномаи навбатии сиришт ки аз телевизиони душанбе тақдиматон доштем то навбати иртиботи дигар шоду